ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон, аз шумо хоҳиш то охир хуб гӯш кунед. дар бораи қурби асъор маълумот медиҳем. имрӯз душанбе 2 октябр $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1161 сомонӣ. дӯстони азиз, дар зери видео лайк монед ва ба канали мо подписатсия кунед ва дар бораи қурби асъор ҳамарӯза маълумот гиред. худованд аз шумо розӣ бошад. ва 1000 рубли русӣ баробар ба 112 сомонӣ. дӯстон, дар комментария гапҳои қабеҳ лозим нест. дар бораи қурби рубли русӣ на танҳо Тоҷикистон, балки давлатҳои Осиёи Миёна аз ҷумла Ӯзбекистону Қазоқистону Қирғизистон танқисӣ ва азият мекашанд. ин на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар ҳамин давлатҳои Осиёи Миёна қурби рубл поён аст ва 100 лира баробар ба 40 сомону 37 дирам. ҳар гап ҷавоби худша дорад. агар сухани хуб гуфтен ба фоидаи худтонай, сухани бад гуфтен бар зарари худтонай. лайк ва ба канал подписатсияра фаромӯш накушед бача. зинда бошед. худо нигаҳбони шумо.